аз пай разбори қарз ду тоҷик дар задухурд дар Екатеринбург кушта шуданд. Варзишгар Суҳроб Давлатов ҳамчун қотил боздошт шуд. Wall Street Journal хабар дод ки Эрон бо қатаоти чинӣ барои Русия дар 3 моҳ паҳпод месозад. қисме аз силоҳҳои ҳастаии Русия ба Беларусия бурда мешаванд. соати 3 шаби 12 июни соли 2023 дар назди фурӯшгоҳи Монетка дар кӯчаи Бардин дар маҳаллаи югозапади шаҳри Екатеринбург байни муҳоҷирони тоҷикистонӣ разбор ба амал омада аз пайи он задухурд сурат мегирад. дар рафти задухурд ду тоҷик кушта ва ду тоҷики дигар захмӣ шуданд. сухангӯи пулиси вилояти Свердловск Валерий Горелих зимни гузориш аз ин ҳодиса ҳалокати ду нафарро тасдиқ карда гуфтааст. муфаттишон аллакай шахсияти ҳардуро муайян карданд. Валерий Горелих ба ҷуз зикри соли таваллуд дар бораи шахсияти кушташудаҳо маълумоти дигар надодааст. дар ҳамин ҳол Фаррух Мирзоев роҳбари ҷамъияти тоҷикони минтақаи Урал ба расонаи маҳаллии Е1.ру дар шарҳи ин ҳодиса гуфтааст ки ҳарду кушташуда шаҳрвандони тоҷикистонанд ва онҳо дар як сохтмон кор мекарданд. ба гуфтаи Фаррух Мирзоев ҳарду тарафи муноқиша шаби 12 июн муҳоҷирони тоҷик буда, ин муноқиша аз он сар задааст ки як тоҷик аз як тоҷики дигар қарздор шудааст. дар ин замина байни ҳарду муноқиша сар задааст. тибқи иттилои манбаъ гунаҳкоронро дар ҳудуди Қазоқистон дастгир карданд. онҳо дарҳол баъди ҳодиса мехостанд фирор кунанд. гуфта мешавад байни ҷангараҳо варзишгари шинохтаи муҳорибаи бидуни қоида Суҳроб Давлатов ҳам будааст. Давлатов ки дар Екатеринбург машқу ҳунарнамоӣ мекард, аллакай боздошт шудааст. бонки миллӣ дар пайи санҷиши ҳамаҷониба бонки Алифро ҷарима баста ду намуди фаъолияти бонкиашро манъ кардааст. дар хабари дар ин бора расонаӣ шуда гуфта мешавад ки тафтиш нишон дод дар фаъолияти ин бонк камбудиҳо ба мисли ҳодисаҳои нодурусти амалиёти молиявӣ, ҳисоби бухгалтерӣ, мубодилаи пул, ҳисоботи нодуруст дар бораи амалиёти пули хориҷӣ ва нопурра ба расмият даровардани ҳуҷҷатҳои баъзе амалиётҳо ошкор шудааст. дар натиҷа Бонки Миллии Тоҷикистон ин бонкро ба маблағи 600 000 сомонӣ ҷарима бастааст. бонк инчунин барои ду намуди амалиёт яке қонуни гардонии маблағҳои шаҳрвандон тибқи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв дар робита ба қонуни гардонии амвол ва маблағҳои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигари амалиёти мубодилавӣ бо пули хориҷӣ барои ширкатҳо, яъне шахсони ҳуқуқӣ дар давоми 3 моҳ ба истиснои намудҳои алоҳидаи амалиёт маҳдудият ҷорӣ кардааст. роҳбари Алифбонк Гулнора Атобек дар саҳифаи фейсбукиаш навишт ки ин маҳдудиятҳо ба аксари муштариён дахл надоранд. рӯзномаи амрикоии Wall Street Journal дар гузорише навишт ки коршиносони ғарбӣ бо баррасии як паҳподи эронӣ ки бар фазои хоки Украин моҳи апрел сарнагун шуд мутаваҷҷеҳ шуданд ки як қитъаи он чинӣ буда моҳи январи соли ҷорӣ сохта шудааст. тибқи гузориши Wall Street Journal ин мавзӯъ собит мекунад ки Пекин ба Теҳрон дар заминаи сохтани паҳподҳо барои Русия кӯмак мекунад. ин ифшогарӣ нишон медиҳад Чин алорағми фишори афзояндаи Иёлоти Муттаҳида барои таътил кардани занҷираи таъмини ҷаҳонӣ ба таъмини қатаоти ҳавопаймоҳои бидуни сарнишин ба Эрон идома медиҳад. тибқи ин гузориш ин кашф ҳамчунин нишон медиҳад ки Эрон танҳо ба 3 моҳ замон ниёз дорад то паҳпод бисозад ва ба Русия дар таҳоҷум ба Украин кӯмак кунад. силоҳе ки ғайринизомиёни Украинро ба ваҳшат андохтааст. ин нахустин боре аст муҳаққиқони пажӯҳиши таслиҳоти ҷанг мустақар дар Бритониё ки занҷираи таъмини таслиҳот дар ҷаҳонро радиёбӣ мекунанд, як қитъаи сохти соли 2023 дар ҳавопаймоҳои бидуни сарнишинро дар паҳподҳои эронӣ пайдо карданд. Украин мегӯяд ки Русия токунун бо беш аз 700 паҳпод ба таъсисот, шаҳрҳо ва аҳдофи низомӣ дар ин кишвар ҳамла кардааст. бо ин ҳол Украин мегӯяд ки тавониста бисёре аз ин паҳподҳоро раҳгирӣ ва суқут кунонад, аммо муқобилаи мудовим бо ин ҷангандаҳо боиси афсурда шудани дифои ҳавоии Украин шудааст. тибқи гузориши Wall Street Journal пайдо шудани қитъаи чинӣ дар паҳподи эронӣ чойлишҳоеро барҷаста карда ки Амрико ва муттаҳидонаш бо он даст ба гиребон ҳастанд то интиқоли чунин қатаотро ба корхонаҳои тавлиди паҳпод дар Эрон мутаваққиф кунанд. қисме аз силоҳҳои ҳастаии Русия ба Беларусия бурда мешаванд. Александр Лукашенко зимни боздид ва суханрониаш аз корхонаи комплекси ҳарбӣ саноатии Беларусия гуфт ки истиқрори силоҳи ҳастаӣ дар ин кишвар бо дархост ва талаби фаврии худи ӯ аз Русия аст.
лукашенко гуфт ки русия ба чизе талош намекунад, гап дар бораи русия нест. ин талаби мо ба манзури кафолати амнияти кишвар аст. аммо президенти беларус таъкид кард ки ин гуна силоҳро танҳо дар сурати таҷовуз алайҳи беларус истифода бурдан мумкин аст. бо вуҷуди ин лукашенко қайд кард ки дар ин маврид дар бобати ба кор бурдани силоҳи ҳастаӣ дудилагӣ кардан мумкин нест. лукашенко гуфт ки дар ҳолати сурат гирифтани таҷовуз ба хоки беларус силоҳи ҳастаӣ бечуну чаро дарҳол алайҳи таҷовузкор истифода хоҳад шуд. гуфтанист аз ин пеш раис ҷумҳурии русия Владимир Путин гуфта буд ки истиқрори аслиҳаи ҳастаии тактикӣ дар қаламрави беларус аз моҳи июл замоне шурӯъ мешавад ки омодасозии иншоот барои ин навъи силоҳ дар ин ҷумҳурӣ анҷом мешавад.